ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз бо шумо ман Искандар Розиқов ва гурӯҳи ангур ва боғ ҳастам. Ман имрӯз мехостам ба шумо дар бораи тайёр кардани пору дар муҳити хона як наворе пешниҳод кунам. Ман ҳамин поруи заминро мебинед. ин пору яке аз поруҳои олидараҷа ки ба монанди чорназиёми Россия, ин аз чорназиём ҳам нағзад. Ман ин порура чӣ хел ба даст мебиёрам. Ман дар хонаи ман боқимондаи хӯрок, пучоқи картошка, пиёзу, тарбузу, харбуз ва умуман ҳеҷ чиз алафои даравидагӣ, шоху шапайкаи бридагӣ ягон чи мусор намерава, яъне ки партовгоҳ намерава. Ҳама ина ман қутӣ омода кардагиам. Ман қутӣ 1.5 ба 1.5 баландишам ҳамин қадар. Манам ба шумо мекам. Қутии тахтагӣ бо байни ту қутиҳо мана 1 сантиметри ҷо ҳаст. ин тахтаҳо бо маводи зидди пӯсиш коркар карда шудагӣ буд. Мана ин қутиро аллакай 10 сол мешад, нав акун ба пӯсидан дуромасуда аст. Ҳамаи ҳамин мусор ҳамин ҷо мебиёд, беғарз аз пластика. ҳамин ҷо мебиёд, дар мобайни 2-3 сол ҷамъ шуда ин пур намешавад, ин 10 солам реза пур намешавад. Чунки тагаш пӯсида пору шуда меистад ва ҳар як 4 солда ман ина гирифта дигар ҷо монда болоша гирифта аз тагаш поруро мегирам. ҳамон хел порӯе мешавад ки хеле пору дар бозорам намефурӯшанд. ин бениҳоят пурқимат поруи бақувват поруи серҳосил аст. дар натиҷа агар мо ҳамин хел кунем, ҳам мо бурд мекунем, ҳам ҷамъият бурд мекунад. мо бурд мекунем аз ҳисоби порухона саргардон шуда пору бурдан дар кор нест, барои ки ҳам порухонаи мо 500 метра уҷа ҳар як одам бурда оварданаш медонед чӣ қадар вазмин аст. дуюм, мо поруи бениҳоят нағз ба даст мебиёрем дар ҳавли худамон. баъд ҷамъият фоида мебинад. яъне ки мо пору набурдем, агар порухона кам пору мешаду, поруи мо ба порухонаи ҷамъиятӣ ки асосан поруҳо унҷа ифлосиҳо ҷамъ мешаванд, унҷа ҳам кам мешавад, намесӯзонанд, ҳавои тоҷикистони мо тоза мешавад. умуман аз ҳар тараф ин бисёр хуб аст. ҳам мо фоида мебинем, ҳам ҷамъият. боз чӣ гуфтаам да шумо? ҳамин дар гирди Душанбе хонаҳои шахсӣ бисёр аст. акун ин гапи ман ба хонаҳои квартираҳои этаж тааллуқ надорад, лекин як бисёри ҳамон одамои этаж будагиам хонаҳои шахсӣ дар заминҳо доранд. ҳамин ман кӯчада мебинам ки ҳамин арова алафҳои пеши хонаҳошон задиану бурда дар ҳамон порухона партовсодианд. унҷа бо мошина омада ва поруя мегираду бензин сарф карда мебарад порухонаи ҷамъиятӣ. не агар мо ин хел накунем, ҳар як хона дар худаш яшик кунаду ҳамон партовша партояд, агар ҳамин хел пору ба даст мебиёяд. барои ҳавай ман ҳамин пешниҳода ба шумо мекунам. бо як бори дига нишон медиҳам чӣ хел пору ман ба даст овардам. ина сиб сиёҳ. ҳозир ман 3 сол пас бо мана тагша гирифтам, болоша мондам. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худотон медонед.